бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода наздик ба 500 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз якчанд хонаҳои баландошиёна, марказҳои савдо, майдончаҳои варзишӣ, дуконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки айни ҳол ҳамаи он фаъолияти хуб доранд. имрӯзҳо корҳои сохтмони амфитеатр барои 574 ҷои нишаст дар боғи фаранги шаҳр, хонаҳои баландошионаи 2-3-4 ҳуҷрадор, марказҳои савдо ва майдончаҳои варзишӣ муташаккилона ҷараён дорад. ҳамчунин дар назди боғи модар маҳаллаи якум сохтмони парчам ва нишон оғоз гардид. бояд гуфт ки масоҳати боғи навбунёд 2 гектарро ташкил намуда, баландии сутунпояҳои парчам ва нишон 52 метрро ташкил медиҳад. дар асоси нақша чорабинои мақоми тиҷории ҳукумати давлатии шаҳри Турсунзода мо тасмим гирифтем ки мувофиқи нақшаи генералии шаҳри Турсунзода ҷойгиркунонии парчам ва нишони давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро дар шаҳри Турсунзода бояд барқарор созем. Инчунин аз тарафи фармоишгар ширкати алюминии тоҷик дар назар дошта шудааст. мақсад аз ин иборат аст ки дар як гӯшаи шаҳр ҳамчун нишони давлатӣ ва парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки парафшон бошад, ки барои фароғати шаҳрвандони шаҳри Турсунзода ҳамчун намунавӣ бошад. дар доираи ташаббусҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр дар деҳот, маҳаллаҳои аҳолинишини шаҳри Турсунзода низ корҳои созандагиву ободонии дастаҷамона бо суръат идома доранд. сохтмон аз 2018 аз 8 август оғоз шудааст. дар айни ҳол мо дар нашо аст ки дар инҷо баъд боғчаи кӯдакона мешавад, таваққуфгоҳи мошинҳо мешавад. баъд шумо ки хеле ки мебинед якум этажи инро мо дар аз рӯи лоиҳа ҳамқа гирифта ҳамоми занона мешавад ва боғчаи кӯдакона мешавад. соҳибкорон, тоҷирон ва шахсони саховатпеша саҳми арзанда гузошта ҳама рӯза ташаббусҳои нав ба нав ба қайд гирифта мешавад. сохта ба истифода додани марказҳои савдо, чойхона, новойхона, майдончаҳои варзишӣ, таъмиру азнавсозии роҳу роҳрав иқдомҳои хуби соҳибкорони маҳаллӣ мебошад.